Метиҳам. Умуман, ман бисёр одамҳо мегӯям, ки ман шумо ба роҳашо нишон метиҳам, иҷро кардед, барое ки ҳамон аллергия шуд. Аллергия ҳисоби чӣ мешавад? Барое ки ҳамон ғизо деволи рӯдаҳо чизои ифлос ҷамъ мешавад, хун бимерад, зада мебурад ҳама ҷо. Оддитарин чизо қати шумо шифо меёбед, ба шарте ки иҷро кунед. Ёд додан дар кор шумо ина. Марҳамат, биёед, ман ёрдам мекунам шумо. Хуб, ташаккур. Ман мехостам аз он пурсон бошам ва чунон ки медонем, дар тиб як чунин суханҳо ё ин ки терминҳои тиббӣ аст: септикӣ ва антисептикӣ гӯем. Мехостам дониста бошам, ки умуман некроз, ки имрӯз яке аз бемориҳое ҳаст, ки мутаассифона кам нест гирифторонаш ва бо сабабҳои гуногун гирифтор мешаванд, дар мавриди некрози асептикӣ, чун инҷо пурсон ҳастанд, чӣ гуфта метавонем? Албатта, вақте ки ман дар ҳамин конгрессҳо одамҳо муттаҳид мекунанд, олимо қати вомехӯред, Волков гуфтаги қати як шахсият, ки фақат як бемор қати кор мекунад, духтури хизматнашондодаи Россия, асептический некроз головки таз, ҳамин устухон қати. Масалан, вақте ки мо агар духтурро муроҷиат мекунем ва ҷарроҳӣ мекунанд, дигар чиз мекунанд, лекин ҳамин мардак тарзи табобаташро ёд гирифтааст, лекин табобаташ аз 3 то 6 моҳа. Ман дар клиникаи ҳаминам рафтам, омӯхтам. Ҳозир ино аз ҳашт нӯҳ гиёҳ як дору сохтагӣ, гиёҳҳое метиҳанд, чизҳои физиотерапевтӣ метиҳанд, кори ҷигара назм мекунанд, умуман комплекс. Ҳамон касале ёд метиҳанд, ҳамон дастгоҳашо аренда метиҳанд, ҳамон аппарати физиотерапӣ бурда истифода мекунад бемор, хонаш мебарад, истифода мекунад. Ҳар як моҳ як бор омада ҳисобот метиҳад, ки чӣ беҳбудӣ шуд. Бинед, мана ҳамин ҷа беморро ёд метиҳанд. Ва ҳозир хушбахтона як нафар, Ҳусноро Буриевна хонум, дар шаҳри Душанбе ҳамина таъсис додагӣ. Ман ҳамин рӯзҳои наздик бо ҳамин клиника ба рафт барои баъзе дастгоҳҳои овардан онҷо, бо омӯзондан. Мана ҳамин сафарҳо якдигараш вақте меомӯзанд, ёд мегиранд, бе ҷарроҳӣ ҳамон бемор нақшда меравад. Хуб, аз сомонаи гӯем ки тандурустии Новосибирск мо огаҳ будем, ки чун онҷо навиштаҷот буд, ки шумо онҷо будед, барои омӯзиш рафта будед. Хуб, дар он ҷо бисёр гуфтаниҳои зиёд онҷо ифшо шудааст ва чун огаҳ шудем, ҳамчунин шумо дар он ҷо доир ба гиёҳдармонӣ низ пешниҳод кардед, ки хуб қабул шуд. Хуб, чӣ ҳамкорӣ дар назар аст? Ташаккур. Ман албатта, Барнаул як кишваре ҳаст, ки онҷо ҳам гиёҳҳо бисёр, ҷангал, ҷои боду ҳавои тоза, лекин афсӯс, хунук. Вақте ки ман будам дар шаҳри Бист, ки онҷо 30 дараҷа ҳаво хунук буд, ва дар он ҷо ман дар маркази саратоншиносӣ як ҳамкорӣ кардем. Баъд марказе ки доруҳо, «Здоровье Алтай» гуфта, «Здоровье семья Алтая», як корхона ҳозир баромадагӣ, аз ҳамон гиёҳҳои Алтай дору мебарорад, чизи гиёҳӣ. Мана даъват кардам барои ҳамкорӣ кардану машварат кардан. Ва ҳозир мо онҷо як тасмим гирифтем, ки ҳамин феруле, ки ман бароварда истодам, ферулахи доктор Тоҳира, мо дар шакли капсула ҳамина барорем ва дар дохили ҳамон ба ғайр аз ферула мо бо куркумаам андозем, чунки ҳамин куркумаам зидди саратон ҳаст, зидди опухолҳо. Мо рецепту тарҳашу чизош чиз кардем. Мана ман бояд ки охири моҳи январ бо равам дар онҷа барои истеҳсоли ҳамин чиз. Ва инчунин аз ҳазори сухан бо як дори дига мо ихтироъ карда будем, хитозан, барои ларзиши дасту хош асабу ман ҳамин чизо, ба ҳамонам коркардаша мо дар ҳамонҷо монданӣ ҳастем. Ва аз он ҷумла дар Россия, ки коғаз арзонтар ҳаст, як нашриёт ман онҷо ёфтам ва мана хуб қабул кард. Ва аз он ҷумла ҳамин китоби «Рак излечимый» якум ҳамин интихоб кард, ки аввал мо ҳамина чоп мекунем. Ва як силсила китобҳои мана, 10 намуд китобҳои мана ҳамин тӯли соли 2018 дар ҳамон ҷо чоп мекунам ва дар ҳудуди Россия ин паҳн мешавад. Албатта, одам бо воситаи китоб, бо воситаи илм пеш мерад. Ва аз он ҷумла дар шаҳри Новосибирски як академия ҳаст, ки онҷо даъват карданд, ки мо бо шумо ҳамкорӣ кунем дар бораи умуман тибби гиёҳӣ истифода. Онҷо «Сибирский здоровье» ҳозир чизи бисёр мебиёрад, аз он ҷумла дар Тоҷикистон ҳам ҳаст. Аз ҳамон коркарди гиёҳҳош дар як ҷойгӣ кор кунем, ки масалан баъзе гиёҳҳое, ки дар Россия нест, мо онҷо пешниҳод кунем, баъзе ки аз онҳо инҷо бибиёрем. Албатта, Россия як кишвари беканор ҳаст ва гиёҳҳои зиёди зиёд дорад ва коркарди он бисёр хуб монда шудааст. Афсӯс, ки мо мамлакатамо майда, гиёҳ бисёр дорем мегӯем, не ки мо он қадар гиёҳи зиёд надорем. Вақте ки як корхонаи гиёҳбарорӣ ман рафта будам, гуфт, ки шумо як сол бо чанд тонна гиёҳ ҷамъ мекунед? Дар давраи Шӯравӣ 200 тонна ҳамон маркази фармасевтӣ мо гиёҳ ҷамъоварӣ мекард. Ман гуфтам, ҳамон қадар. Гуфт, ки мо бо шумо вақте кор намекунем, чунки як вилояти Россия 50-100 тонна гиёҳ медиҳад. 86 вилоят ҳаст, унҷо ҷангалҳо ҳаст, дохили ҷангалҳо ба гиёҳҳо ба дигар дигар чизо қатӣ. Барои ман, албатта, барои гиёҳҳои коркардаш мо имрӯз мегӯем, ки мо гиёҳи зиёд дорем, дигар чи бояд аввалан омӯзиш, омӯхтан дар кор, мутахассис. Ва аз он ҷумла ман дар ҳамон баромаде, ки дар маркази стратегӣ назди президент шуд, гуфтам, ки дар назди шӯъбаҳои хоҷагии қишлоқи ҳар як ноҳия як мутахассис оид ба гиёҳҳо бояд вазифадор кунанд. Вай биолог бошад, вай донад, ки дар ҳамин ноҳия, масалан, Ашт гӯем ё Исфара, чанд намуди гиёҳ мерӯяд, чӣ қадар захираҳош ҳаст, мо аз вай чӣ кор карда метавонем ва вая кӣ ҷамъоварӣ карда метавонад, технологияи хушк кардану ҷамъоварӣ ҳамина. Дар ҳамон сурат мо метавонем корхонаҳои гиёҳбарорӣ ба кӯмак кунем, барорем, берун аз кишвар барорем. Аз он ҷумла мана дар ҳамин корхонае, ки дар шаҳри Чкаловск кушодан, президент омода иштирок кардан завод, ман онҷо будам, ҳамкорӣ мо бо роҳбари онҳо як гуфту шунид кардем. Албатта, ҳозир бояд ки мо кӯшиш кунем, ки ҳамин бозори дохилӣ дастгирӣ кунем, доруҳои ҳаминое бояд тавсия кунем, ки бозори дохилӣ мо кор кунад. Анҷо аллакай 70-80 нафар коргар ҳаст ва ё бояд маблағ гиранд, бо маблағ пайдо шавад, ки гиёҳҳои харида гирад. Ҳамин системи якдигаре дастгирӣ кардан қатъи ҷамъияти мо пеш мерад. Баъзе гиёҳҳои мумкин заминҳои гирифта кишту кор кунем, таъсири хуб расонда гашта, кори мо пеш барем. Хуб, ташаккур. Нафаре навиштааст, ки ман 24 сола ҳастам, сокини шаҳри Хуҷанд. Вақте ки дарди сар пайдо мешавад, чашмонам низ дард мекунад. Чӣ маслиҳат медиҳанд? Якум тавсияи ман, барое ки чашмотон дард кунад, дарди сар, ина сарчашмааш дар ишкам ҳаст. Ва Майя Гагулян гуфтаги як олим, ки худаш аввал касали саратон мешавад, худашо табобат мекунад, ҳозир аз 80 гузаштага ҳаст, мегӯяд, ки кайке ки дарди сар шуди, рӯдоту шу, бовар накунӣ, бин, ки чӣ хел мешавад, барое ки ҳамон ифлосиё, ки бояд берун бибарод, хун бимерад, баъд кашиш мехӯрад сар, ба дарди сар мешавад. Ман ине дар таҷрибаи худам, ки ҳазорта зиёд беморобо тавсия додам, ки нақш шуда рафтан. Ҳуқна кардана ёд гиред. Мо дар бораи ҳуқнаам баромадо гуфта будем, клизма кардана. Ҳатман дарди сари шумо гузашта мерад, сарчашмааш дар таркиби хун аст. Хуб, саволи дигар: барои газаки гурда чӣ гиёҳҳо тавсия медиҳанд? Албатта, мо барои чи ҳамин марказа кушодем? Ман ҳозир мана ҳамин отчёти солона кардем, зиёда аз 1500 одамо мо муроҷиат кардагӣ, омода аз ҳамонҷо гиёҳҳои харида бурдагӣ, барое ки аллакай таъсираша дидагӣ. Мо онҷо сборҳои махсус дорем аз гиёҳҳо: роҳдавак, чилбуғум, решаи ирғай, хори марғилон, пупаки ҷуворимакка. Гиёҳҳо дар онҷо хеле бисёр ҳастанд. Албатта, мардум худаш ҳаминои ёфта карда наметавонад. Барои ҳамин хеле марказҳои мо ташкил кардем, ки чизи тайёрро омода гирифта бараду аз рӯи ҳамон истифода барад. Ба мо, масалан, ҳозир рафта бинед, ки ҳамаш тоза, аз ҷиҳати сифат. Ҳозир як гӯшаи канори баъзе ҷо одамо гиёҳ мефурӯшад дар кӯчаҳо, рангаш зард шуда, омода истифода кардан мумкин не, чунки оҳиста оҳиста давлат ҷои худашро мегирад, ин чизҳо аз байн меравад, он гиёҳҳо дар кӯча, гиёҳҳои мефурӯхтагӣ кӯчагӣ. Чунки бояд ки мо мардуми худамо барои солим буданаш, ҳамин ин вазифаи мо, фаҳмонда додан, ёд додани одамо. Мо ваям фақат ҷои кораш пага аз нони хӯрдагаш намонад, ҳамон кӯча мефурӯхтагӣ ёд метиҳем, мегӯем, ки биё, моқти ҳамкорӣ кун, ту ҳамин гиёҳҳои ҷамъоварӣ кун, оварда супор, опуто, мисал, вай завод бибар, дигар заводҳо ва ҳаст, ҳозир ту ҳамонҷо зиндагите мегузаронӣ. Хуб, нафари дигар навиштааст, ки 35 сола ҳастам, 90 килограмм вазн дорам, чӣ хел хароб шавам? Албатта, ман як миқдор сбор гиёҳҳои барои хароб шудан овардагӣ аз Россия, метавонанд иҷро кунанд. Агар ҳар як шахсият худаш ёд гирад методҳои худоромкунӣ, худталқинкунӣ, худаш ба барнома монда тавонад, ҳатман вай вазнаша чанд кило хоҳад, ҳамон бо оварда расонда метавонад. Барои ҳамин ин аз худи ин одам вобаста ҳаст. Марҳамат, ман шахсиятҳое будам, ки яъне бо усули гипноз код мондам. Вақте гипнозу программа мемонед, тӯли 2 моҳ ба то 15-20 кило хароб шудагиҳам ҳастанд. Хуб, ташаккур. Мо зангҳоро қабул мекунем. Бинандаи азиз мунтазир шуданд каме, мо маъзарат мехоҳем. Салом алейкум, шуморо мешунавем. Субҳ ба хайр. Хуб, хомӯш ҳастанд. Инҷо як маълумоти дигар, аниқтараш паёмаки дигар ҳам ҳаст. 3 сол пеш модарам бемор шуда буданд, гурдашон ба ҳозир рафта ташхис кардан, гепатит С будааст. Ягон илоҷи табобат ҳаст ё не? Албатта, ман бори дигар гап мезанам, ки мардум ба ки шумо ҳамин вақте ки гепатит гуфтанд, натарсед, чунки одамо аз тарса, аз воҳимӣ мемуранд. Гепатит 100%, агар шумо аз рӯи тавсияҳои ман иҷро кунед, нағз шуда меред. Мана ҳамин рӯзи гузаштаам як нафар хонум, ки ҳомиладор буд, ман тавсияҳо дода будам, бутун нағз шуда рафтагӣ. Аз шаҳри Исфара, ба фикрам, шаш нафар гепатит қити муроҷиат карда буданд. Ҳамон доруи феруле, ки ман ихтироъ кардагӣ, ҳамоно истифода карда, баъд ман комплексный схема, яъне истифодаи сода, сокҳо, ҳамон чизҳои додагӣ, 100% нағз шуда меранд. Яъне ки имрӯз, масалан, акун ин дар баҳсҳое, ки байни олимҳо ҳаст мешавад, одамои ҳамин вақте ки диагноз мемонанд, як китоби олими рус Березнов буромдаги, ки «Ошибки медицины, опыт целителя», яъне хатогии тиб дар ҳамон аст, ки баъзе бемориҳои табобатнашаванда мегӯянд. Ҳамон одам мегӯяд: «Ман ҳамин гепатит шудем, нағз намешавам, мемурам», ва мемурам. Барои ҳамин фикртонро тоза кунед ва аз он ҷумла дар ҳамон интернет саҳифаош доред, «Рак излечим». Як зане, ки аз Доғистон ман табобат карда будам, касали раки саратони сина буд, вай нағз шуд ва интервю додагӣ дар телевизори Доғистон, ки аввал фикри ман тоза шуд, баъд бо усулҳои тоза ман оддитарин машқҳо иҷро кардам, сода истифода кардам. Хай, баъзе чизҳои дигар, доруи аисти ҳаст, аз қурбоқа тайёр мекунанд, ҳамона истифода кардам, 100% нағз шудам, омос нешуд. Ин дар дасти шумо ва дар дасти Худо ҳаст. Мо роҳашо ношон метиҳем. Хай, гиёҳҳо инҷа хуш зилол ҳаст, доим ширинбия, ман ҳамино истифода мекунанд, ёрдами нағз мекунанд, нағз шуда мераванд. Саломат бошед. 92 765 24 04 рақами телефони мо. Бинандаи азиз, агар савол доред ба меҳмони барномаи мо, мулло Зуҳур Тоирӣ, доир ба солимӣ, метавонед саволҳои худро пешниҳод карда бошед. Мо бештар аз дақиқаи дигар дар ихтиёр дорем ва зангҳоро қабул мекунем. Шуморо мешунавем. Алло. Салом алейкум. Ассалому алайкум. Меҳмони барноматон ба саволам ҳай. Марҳамат. Ман чашмам ва ту сӯзиш када ва бой мекунад, ҳам ба айсоби ҳамон дида писам гуфтам. Хоҳари ширин, агар шумо саводи кофӣ дошта бошед, ҳамон чашм ба хун доим омода меистад, хун дар гардиш ҳаст. Хеле ки ман дар аввал гуфтам, сарчашмаи ҳамин бисёр бемориҳо дар ҷигар ҳаст. Шумо ҷигаратон аввал функсияи кориша нағз кардан дар кор, баъд ҳар як соат вай ба шумо метавонед оба гириду ҳамин чашматонро кушода, чашмро дошта истед, ҳамун дардҳо гузошта мешавад. Масалан, мо як нафар ба гуфта будам, ки камтар асал андохта, ҳамин болои об қити чашмоту тоза карда истодан гир, чашмаш мепарид. Баъд рӯзи дуюм занг зад, гуфт: «Доктор, гузашт аллакай». Ин чизҳои оддатарин ҳаст. Шумо агар ина ёд гиред, масалан, мардуми Россия аксар газетҳои зиёд мебуранд унҷа: ЗОЖ, здоровый образ жизни, бабушкинские рецепты, лечебные письма. Масалан, ман пеш аз омаданам ҳамун назди журнали газети ЗОЖ ба боз журнали предупреждение кардагӣ, дар ҳаҷми 15 саҳифа ман интервю додам. Ё моҳи феврал, ё март ба чоп мешавад ва як моҳ ба як бор мебарод. Ҳамон пешниҳодҳои ман, масалан, ва тиражаш қариб 100 000 ҳаст. 100 000 одам ве мехонад, аллакай бисёр бемориҳои пешгирӣ мекунад. Бо ман ба раҳмат мегӯд, ки ҳамин одам мо пешниҳод кард, ҳамин қатъи шифо ёфтем. Ташаккур. Аз коргардон хоҳиш мекунем, занги навбатиро низ пайваст карда бошанд. Шуморо мешунавем. Салому алейкум. Салому алейкум. Чӣ савол аст? Дар доктор бе савол дорем. Хуб, марҳамат. Дилдор. Хуб, мешунавем. Өтө сангашбе дорушон мешавадми? Бародари азиз, ҳама чиз ба даво ҳаст, ба шарте ки шумо тамбалӣ накунед, иҷро кунед. Фақат як дору қитӣ намешавад. Мо система сохтагӣ, ҳамон аз рӯи ҳамон система кор кунед. Тӯли як моҳ, 2 моҳ ҳамон сангҳо тамоман нешуду мебуфад. Таркиби режими хӯрокхӯриятонам тағйир медиҳед, барое ки, масалан, ҷарроҳӣ мекунанд, гурда ба санг мешавад, бо ҳамон санг пайдо мешавад, чунки мо сарчашма қити кор намекунем. Барномаи ман сохтагӣ сарчашмаи бемориҳои қити кор кардан, тоза кардани системаи хӯрокҳазмкунӣ, системаи асаб, яъне фикри тоза, ғизои солим. Ҳамон қити шумо 100% нағз шуда метавонед. На пул саломатии шуморо барқарор мекунаду, на ман. Барои ки шумо аз худатон вобаста, мо маслиҳатчӣ ҳастем дар ҳамин соҳа. Саломат бошед, ташаккур. Ва мо занги навбатиро қабул мекунем, шуморо мешунавем. Алло. Салом алейкум. Ассалому алайкум, муаллим, барои шумо муроҷиат кардам. Мо гепатит гуфтагӣ анализа буданамо даркор ё ки ҳамту рафтан гирем? Хоҳари ширин, ман ба ягон чиз дар кор нест. Чӣ хеле ки ман ҳозир ташкил кардам маркази тибби классикии тоҷик, мо шумо вақти суҳбат мекунем, чашматонро мебинем, ҷигаратонро перкуссия, пальпатсия, бӯи даҳонатона, саволу ҷавоб метиҳем, аз рӯи ҳамин худ мо ташхис мекунем. Хат дошта бошед, гирифта биёред. Барои ин ки ман дар сатҳи олимои ҷаҳонӣ баҳсҳои сахт мекунам. Масалан, мо имрӯз аппаратҳои зиёд мебурем, МРТ мекунем, дигар чиз мекунем. Мисол, я МРТ 340 сум бошад, мо ҳамин усули оддитарин қити, масалан, ман як дастгоҳ дорам, аз рӯи энергияи бадан, мумкин ҳамроҳам гирифтагӣ бошам, аз рӯи ҳамин мо, масалан, ташхис мекунем аз рӯи энергия. Тамоми чиз дунё аз энергия иборатанд. Вақте ки, мисол, мо ҳамина ҳамту дастмои медорем, агар тарафи чап багашт, ҳамонҷа энергияш кам, яъне беморӣ дорад, тарафи рост багашт, энергия мӯътадил аст. Инам илм ҳаст, ки дар Тоҷикистон кам одамо ин чиза медонанд. Барои ҳамин мо шумо ба роҳашо ёд метиҳем ва ҳамин усули табобаташа, таркиби хӯроктонро тағйир додан аз шумо вобаста. Хоҳед, умри дароз бинед, гепатит нешад, нешуда рафта мегирад. Хуб, ташаккур. Занги навбатиро қабул мекунем, шуморо мешунавем. Алло. Бале, мешунавем, салом алейкум. Манам миёнашон дард мекунам, остеохондроз буровардаги диагнозшона. Хуб. Бисёр лечение гирифтем, сали беҳтар мешад, боз ҳамо давом мекунад дардшон. Хоҳари ширин, ман шунидам, лечение накунед, ёд тед, ёд гирад вай одам, вай худаш худашо ҳифз мекунад, касал намешавад. Шумо ҳамон як хел ғизоҳои нодуруста метиҳед, ҳаракатҳои нодуруст мекунанд, анами ҳамин вобастагӣ зиёд ҳаст. Машқҳо ҳаст, ҳамон хонатон ба ҳамон машқҳои омӯзед, биед, ман шумо бо чанд комплекс упражнение нишон медиҳам, ҳамон машқҳо ки шумо метавонед ки нақш шуда равед. Паёмак омадааст: ман маълумоти олӣ надорам ва мехоҳам гиёҳдармониро омӯзам, маро ба шогирдӣ қабул мекунанд ё не? Агар шумо шавқу рағбати нағз доштагӣ бошед, ҳаракат кунед. Масалан, ҳозир якта синфи нуҳум духтарча Мадина ҳамин моба ҳамчун волонтёр шуда кор кардааст, барое ки вай шавқ дорад, шабу рӯз мебиёд, китобҳое мегирад, мехонад. Ман гуфтам, ман туи махсус худам шогирд тайёр мекунам, оянда беҳтарин табиби Тоҷикистон мешавад. Марҳамат, мо вазифаи мо омӯзондан, мо ҳамроҳамо на дониши мои мебарем он дунёба, на пула. Барои ҳамин чӣ ки аз даст мо биёд, кӯмак мекунем мардуми худамо бо халқи худамо, ки умрашон дароз шад, ҷамъияти мо солим бошад. Хуб, нафари дигар навиштанд, ки ба ман гуфтанд, ки дар меъдаатон грижаи хурдакак аст, ин табобат мешавад? Албатта, вай грижатонро дидан дар кор, фаҳмидан дар кор, аз шумо вобаста. Албатта, ман бори дигар мегӯям, баъзе ҳолатҳо мо духтуро худ мо тавсия мекунем, ки рафта ҷарроҳӣ кун. Ман духтури касбӣ ҳастам. Якумаш, баъзе ҳолатҳо мегӯям, ки не, ман ёд роҳашо ёд метиҳам, ту ҳамин усул ки метавонӣ ки шифо ёбӣ. Барои ҳамин инҷа дар якҷоягӣ бо ҳамун ҷарроҳу духтури гастроэнтеролог маслиҳат кардан дар кор, дар чӣ андоза ҳаст ва грижа ҳаст, зарараш ҳаст, ҳозир нест ҳаст. Нафари дигар навиштааст, ки мехостам доир ба бемории пӯст огаҳ бошам ва панҷаҳои дастам бештар маврид мекафанд, хусусан дар вақти сармо. Ба чанд табибон муроҷиат кардем, малҳамҳо таъин кардам, гирифтам, муваққатан ёрдам мекунад ва бештар чун вақти сармо мешавад, ҳатто ин кафидаҳо, аз ин кафидаҳо хун ҳам меояд. Ташаккур саволатон. Ба ман ҳамин тамоми бемориҳои пӯст, ин бемориҳои системаи хӯрокҳазмкунӣ, яъне меъда, рӯда, талха, ҷигар. Вақте ки ҳамин корхонаи мо кушодем соли гузашта, як нафар бемор омад бо касали псориаз, тамоми баданаш ба ҳамин дам зада баромадагӣ буд ҳамон пӯсто. Баъд гуфт, ки ман 15 000 сомонӣ хароҷот кардам, духтур ба духтур рафтам, ҳеҷ ёрдам нест. Ман гуфтам, ту ирода дорӣ? Иродаи чиз? Гуфтам. Ман гуфтам, ки агар ту хоҳиш дошта бошӣ, ту